давоми хониши бадеии романи одамони ҷовид боби 13 гурезаҳо. аскарони сурхи савора ва фидоиён лаблаби сои душманро пеш карда мерафтанд. дастаи ғоратгари исломбек қишлоқҳоро пайи ҳамдигар толону торош карда тораф болотар мегурехт. вай 2 рӯз боз мегурехт. йигитҳояш ҳалок шуда буданд. босмачиён аз 2 ҷанге ки дар қишлоқҳои сарироҳӣ шуда гузашта буд хеле монда шуда буданд. акнун онҳо алами худро аз халқи меҳнаткаш мегирифтанд. ба ҳар ҷое ки қадам монанд чуғз бар ин хушк мекунанд, мегуфт халқи қишлоқҳои лаби сой онҳоро. ҳар як қишлоқ ва аввулро ки дар сари роҳашон рост меомад, аввал толон мекарданд ва баъд оташ мезаданд. бечорагонро мепарониданд, қалам мекарданд. фармони амиралмӯминин Исломбек Қурбошӣ ҳамин хел буд. вай баъд аз шикастхӯрӣ дар Маргун номдеҳае фармон дода буд ки ба ҳамаи қишлоқҳои дастсари роҳ будагӣ оташ зада шавад. ҳамаи халқи он ғайр аз одамҳои аз они худӣ кушта шаванд. ғаниматҳои ба даст омадагӣ сахт нигоҳ дошта шаванд. сардори лашкари ислом Исломбек Қурбошӣ. ислом аз Чорбег ном деҳае гурехта роҳро чапағалт карда то ин ки дунболагиронро файсал диҳад. вай хост ки ақаллан 1 рӯз бошад ҳам аз таъқиби аскарони сурх халос шавад. ба пайраҳаҳои одамногузар кӯҳ ва ахбаҳои баландтарин ба тарафи Лолак равона шуд. босмачиён як шаб роҳ гашта пагоҳӣ барвақт ба қишлоқи Лолак омаданд. қишлоқ холӣ буд, гӯё ки дар он паша пар намезад. на хурузҳо ҷеғ мезаданду на сагҳои рамаҳо аз дарвозахонаҳо. аз утовҳо баромада уллос мекашиданд. ҳама ҷо қабристон бар ин ором ва сокит буд. Исломбек пешупеши йигитҳояш асп давонда омада, дар лаби ҷӯй дар пеши як дукони бақолии маҳкам истода ба 500бошиаш нигоҳ кард. чаро дар қишлоқ ҳеҷ кас наменамояд? ман ҳам ҳайрон, бек, ба ягон гур гурехта рӯз шудагианд. дар ин қишлоқ аз одамҳои мо киҳо ҳастанд? бақоли ҳамин дукон Усмон ҳам одами мо буд. сонӣ домулои дуохон, номаш аз ёдам баромад. вай ба мирзои Исломбек ки ҳозир дар паҳлӯи чапи ӯ дар болои асп ҳамёза мекашид муроҷиат кард. ҳа, номи домулои дуохонатон ҳоҷи Валихон аст. ҳо бале, ҳоҷи Валихон ва бои қишлоқ Турдӣ. ҳоли ҳозир номи ҳаминҳо дар хотирам мондаасту халос. хайр, аз таркиши дукон як нигоҳ кунед, чӣ ягон чиз менамояд? 500бошӣ аз асп фаромад. вай даба роҳ мегашт. асп савории чандин шабонарӯза пойҳои вайро кулуқ бар ин шах карда буд. ӯ аз тарқиш ба даруни дукони торик якчашма шуда хеле нигоҳ карда аз афти кор ягон чизро надид. баъд ба дари дукон чашм духта, қулфаш ҳам нест кӯ гуфта дари дуконро кушод. Исломбек аз болои асп хам шуда нигоҳ кард ки дар он ҷо чизе набуд. ё алҳазар, ба Усмон чӣ шуд гӯяда? Дуконро хупа холӣ карда мондааст. ана аз ин тараф як одам омада истодааст. гуфтанд мирзои Исломбек диққати ҳамаро ба он тараф ҷалб намуд. ҳақиқатан ҳам аз он сӯи як одами аз болои ҷомаи гуппӣ, ҷомаи авра, астари алобайроқ пӯшидаи қаддароз ва хароб лукас зада давида меомад. вай ба таги пояш ҳам нигоҳ накарда медавид ки якбора рост омада ба даруни ҷӯйча қадам монду такон хӯрда даҳоннокӣ афтод. ин саросимаи девона кӣ? ҳоҷи Валихон дия, бек, нашинохтед? ҳоҷи Валихон дарҳол аз ҷояш бархост ва ҷомаҳояшро ҳам наафшонда ба Исломбек таъзим карду омада рикоби ӯро ба чашмонаш молида ҳолпурсӣ кард. ҷаноби бек саломат ҳастанд? хуб саломат ҳастед дия? корҳояшон барор ми?
аҳволи лашкарашон чӣ тавр аст? бисёр нағз кардед ки ташрифи қудум намудед. марҳамат кунед, кани ба ҳавлӣ меравем. исломбек ки ба ҳамаи ҳолпурсиҳои домуло ҳа дуруст бисёр нағз гуфта ҷавоб мегардонид, аз домуло пурсид: чаро дар қишлоқ ҳеҷ кас наменамояд? эй мондан гиред ҷаноби бек, ба хона марҳамат фармоед, аз як сар гуфта медиҳам. чӣ гап? замин кафида одамро фурӯ намебарад ҳам? хеле гап ҷаноби бек. инҳо ҳама гурехта рафтанд. ба куҷо гурехтанд? чаро? эй биё монед ҷаноби бек, аз ҷанобашон пӯшида нест ки мардуми галарав ҳаст. марҳамат кунед, раҳ то раҳ гапзанон равем. домуло аз лаҷоми аспи исломбек дошта ба роҳ даромад. исломбек ба понсадбошӣ фармуд: шумо йигитҳоро ҷобаҷо карда авқот хуронед ва қаравул монда худатон ба ҳавлии домуло биёед. хуш домуло гап занед. чӣ шуд? мардум барои чӣ гурехтанд? ман гуфтам ку ҷаноби бек, мардум галарав аст. як тояш ки ба як тараф рафт, дигарҳояш ҳам наравад, нархи сабзию пиёзро напурсида аз ақиби ҳамон давидан мегиранд. дина пагоҳӣ айнан дар ҳамин вақт шарифи подачии лаънатӣ аз чорбек омада дар як нафас ҳамаро хонакучу бурёпеч кучонид. кучиданду баромада рафтанд. чӣ хел карда охир рафтанд? дурусттар гап занед намешавад домуло? исломбек аз ин гапҳои домуло ба танг омада буд. чӣ гуфта кучонид? ба куҷо рафтанд? ҷаноби бек, вай кофир аст. воҳима кардааст ки лашкари исломбек раҳ то раҳ ҳама қишлоқҳоро сӯзонида халқашро кушта омада истодааст. аз худатон пӯшида нест ки мардуми омӣ гусфанд бар ин гап ба кадом тараф ки ҳай кунед меравад. 30-40 хонавор то чоштгоҳ аз қишлоқ бо зану бачаҳояшон баромада рафтанд. бадбахтҳо вақти рафтанашон дукони мулло усмон, хонаи турди оғулуқро тала карда, ҳар дуи онҳоро зада маъюб карданд. шумо чӣ кор кардед? эй ҷаноби бек, аз дасти як худи ман чӣ меомад? мардуми галарав бало бар ин ба одам мечаспанд. як гап занам, маро ҳам зада мекуштанд. онҳо суфиро чунон заданд ки ҳозир вай мисли мулло усмон ва турди оғулуқ дар ҷойгаҳи беморӣ хоб кардааст. ба куҷо рафтанд? пушпушти кӯҳ ба тарафи чорбек рафтанд, гуфта хабар доданд. шарифподачии лаънатӣ тақсир ба пеш даромада гирифта бурдааст. эҳ афсӯс, гуфт исломбек, агар аз роҳ меомадем, ҷазои ин курнамакҳои кофиршудагиро медодем. онҳо гапзанон карда омада ба назди дари дутабақа истоданд. домуло бо чолокии ночаспон давида рафта дарро кушод. исломбекро ки аспакӣ ба саҳни ҳавлӣ даромада буд, аз бағалаш гирифта аз асп фаровард. марҳамат фармоед. исломбек аз пеш, аз ақибаш мирзо ва ду йигиташ ба меҳмонхонаи хурде ки дар он палосҳои кӯҳна курпачаҳои нимдошт андохта шуда буданд даромад. домуло дар пойгаҳ дикак нишаста даст бардошт. дини ислом пурқувват, теғи шариат бурро, лашкари исломбек ҷаҳонгир шавад. омин. аллоҳу акбар. исломбек оҳе кашида омин кард ва ҳанӯз домуло хуш омадед нагуфта ҳамёза кашида ба таҳмони курпа нигоҳ кард. оҳ, монда шудем домуло, гуфт вай. ба ҳамин тариқ ҳамаи қишлоқ кучида рафт гӯед? ҳама рафтми ё якта нимта одам мондааст? дина ин тараф акнун ба шарафи пою қадами ҷанобашон берун баромадам, гуфт домуло бо ночаспонӣ. канизатон, вай занашро ишора карда ҳамин пагоҳӣ хабар овард ки домоди шарифподачӣ болтаи осёббон ва марозиқ мондааст. болта домоди шарифподачӣ гуфтедми? худи ҳамон бек, домоди шарифподачии лаънатӣ. ҳавлиашро таъин кунед, инҳо ёфта биёранд. ба ҷону дил бек, хуб шудааст.
ду нафари йигити аз офтоб сиб сиёҳ шудагӣ, мӯйсар ва ришашон расидагии Исломбек бо гаронии тамом аз ҷой хестанд. аз меҳмонхона баромада ба аспҳо савор шуданд. Исломбек аз таҳмон ду лӯлаболишро гирифта дар паҳлӯяш монд. ба йигитҳояш ҳавлии болтаро таъин карда истодани домуллоро аранг ба гӯш нигоҳ мерасид, ки чашм пӯшид. домулло саросимавор ба ҳавлии дарун рафта, сандуқро кушода ба дастурхоноросткунӣ даромад. занаш ба оташдон чойҷӯшро монда чой меҷӯшонид. вай дар пойгаҳ истода ба шавҳараш дар кадом тарафи сандуқ будани меваҳоро таъин мекард. домулло сандуқро мекофт. сандуқ пур аз ҷомаҳои ҷиҳакдори абра астар буд, ки ба вай аз тӯйҳо дода буданд. кампир, гуфт домулло ба занаш, аз ҳамин ҷомаҳо чандто аст? надонам, аллакай кайҳо шумурда будам. 223 буд, яъне ки 43 дона. баъд аз қурбон мурдан аз болои тобути вай як ҷома овардед. дадобой тӯй карду боз як ҷомаи дигар овардед. 225 шудагист. аз ҳамин ҷомаҳо як ҷуфт ҷудо кардан дар кор, ки ба Исломбек ва 500бошияш пӯшонем. занаш камбири буккаки солхӯрда омада ҷомаҳоро як дида баромаду ду ҷомаи беқасаби фаравезшоҳиро ҷудо кард. ана ҳаминҳо барои вайҳо дуруст бошад дар кор. ҳа, аз хотирам баромадааст, ҳамин зимистон як ҷомаро худи ҳамин Исломбек ба шумо пӯшонида буд, ки вай қадди 226 шидагист. дар як лаъли нон, дар лаълии дигар 7 меваҳои хушк, дар як лаъли 10-12 дона нок ва биҳии тозаи калон монда, ду лаълиро то ғуломгардиш домулло ва якташро занаш бардошта баромаданд. домулло дар ғуломгардиш истода ба занаш супориш дод. ба оташдони калон ҳам оташ куну сабзи пиёзро тайёр кун. ман реза мекунам ва як ош ҳам пухтан дар кор. вақте ки домулло ба пойгаи меҳмонхона даромад, хӯраккашии нофорами Исломбек ба гӯшаш расид. ӯ оҳиста кафш кашида истода ба мирзо нигоҳ кард. бек хоб рафтанд. вай бо ишораи чашм маълум кард, ки хоб аст. домулло нугнуки по қадам монда ба боло баромада дастурхон кушод. нон шикаста монда мирзоро ба нонхӯрӣ таклиф кард ва барои сабзирезакунӣ аз вай иҷозат гирифта ба ҳавлии дарун рафт. мирзо мурданивор хӯрокро мешинонд. гоҳ бодом шикаста бо мавизи бедона мағзу мавиз мекарду гоҳ дулунҷа нон мехоҳид. дар ҳамин вақт тактакгӯӣ шунида шуд. мирзо аз дари меҳмонхона калаашро бароварда дид, ки ду йигитҳои рафтагӣ як одами дастбастаро ба саҳни ҳавлӣ дароварданд. дар ҳамон оғил шинонида монед, бек хоб рафтанд, безафт нашаванд гуфта, мирзо ба онҳо фармон дод. онҳо шахси дастбастаро ба таки девор шинонида аспҳояшонро баста ба хона даромаданд. оҳиста ба болои курпачаҳо гузашта ба хӯрокхӯрӣ сар карданд. одами дастбаста дар таги девор сарашро хам карда менишаст. куртаи карбоси вай ба хоку хунаш олуда шуда буд. дар сараш тоқии чиркини чустӣ, дар пояш чороқ буд. палав тайёр шуд. домулло дастшӯй ва офтобаи мисин овард. мирзо Исломбекро тарсида бедор кард. бек, хӯрок тайёр шудааст, хезед ба шумо маътал шидаем. Исломбек аввал як паҳлӯ гашта ёзида гирифт ва баъд чашм кушод. наёфтед? пурсид. ёфтем бек, ҳарду баробар ҷавоб доданд. канӣ дар берун дароред. ҳозир бек. яке аз онҳо давида хеста болтаро ба пойгаҳи хона даровард. салом кун, падарлаънати гарданшах, ҳайвон бар ин саломро ҳам намедонӣ? болта таъзим кард. ту домоди шарифподачӣ ҳастӣ? ҳа тақсир, домодаш. ба чанд рафтӣ? 27 сола тақсир. занат чанд сола аст?
ин саволи ногаҳонӣ болтаро ҳайрон кард. ӯ чандсола будани занашро дар ҳақиқат ҳам намедонист. чандсола буданашро намедонам. 3 сол пеш гирифта будам, ҷавоб дод вай. чандсола будани занатро намедонӣ, аҳмақ? занат дар куҷо? ҳамроҳи падараш рафтааст тақсир. дурӯғ мегӯӣ лаънатӣ? дурӯғ намегӯям тақсир, ҳамроҳи падараш рафт. набошад чаро ту нарафтӣ? нарафтам тақсир. ба як парча замин гандум коштанӣ шуда шудгор карда буданд. рафтамонам намаш мегурехт. гандум кошта сонӣ рафтанӣ буд. ҳам бой шаваду ҳам бойбача. ҳозир ман ба ту гандумкориро нишон дода мемонам. бароварда монед, ман ба йигитҳоям як нави ҷазодиҳиро нишон медиҳам. болтаро берун бароварданд. ислом ба гапаш давом кард. раҳмати падарам ҳикоя мекарданд, ки худоёрхон гунаҳкоронро сӯзонда мекуштааст. ин албатта як тамошо мешудагист. аз болои гунаҳкор равғани доғ мерехтанду ба вай оташ мезаданд. ҳозир бошад, ба ҷои равғани доғ равғани лампа мерезем. ин боз нағзтар дар мегирад. мегӯянд, ки холбута ҳам болшевикҳои ба дасташ афтодагиро равғани лампа зада месӯзондааст. мо ҳам имрӯз як оташ сар дода мебинем. равғани лампа доред домуло? дорам тақсир. ягон чакса бошад мерасад ми? дар ҳақиқат ин хеле тамошо будагист. ҳа, чаксаи вай як шаҳрро дар мегиронад. палав дар 3 табақ тепа шуда баромад. табақе ки сергӯштар буд ба пеши Исломбек гузоштанд. Исломбек бо иштиҳои таом ба ошхӯрӣ даромад. ҳар як кӯбаи ошгирии вай ба кулчаи собуни пештара монанд буд. дар назди дукони бақолии Усмон ҳамаи босмачиён ҷамъ шуда буданд. онҳо давр зада меистоданд. дар миёнҷои давра каламехе зада ба он занҷир гузаронида шуда буд. дақиқае нагузашта болтаро ба миёнаи давра ба назди каламех оварданду як нӯки занҷирро аз гулӯи ӯ гузарониданд. болта гирьяву зорӣ менамуд. дузону нишаста ба Исломбек тавалло мекард. ҷаноби бек, балотона гирам, дарди бачаю качатона гирам. охир ман чӣ кор кардам? чаро манро мекушед? ман ко ҳеҷ гуноҳ накардам. ба ҳурмати арвоҳи падаратон бек, агар гуноҳам бошад гузаред. то насӯзӣ аз гуноҳ пок намешавӣ. ту домоди кофир ҳастӣ. каромот кардед, гуфт домуло хандида. дар он дунё ҳам дар ҷаҳаннам месӯзӣ. беҳтараш ҳамин аст, ки дар ҳамин дунё сӯзӣ. аз гуноҳат пок шуда туғри ба ҷаннат меравӣ, гуфт ӯ ба болта. аз сари болта керосин рехтанд. керосин дар як дақиқа аз мӯи сар кашида то нӯки нохуни пояш ба тамоми аъзои баданаш давид. акнун гугирд дар кор буд, ки гиронда ба керосин зананд. 500 бошӣ ба миён фаромада аз Исломбек иҷозат хост. ҷаноби бек, марҳамат карда иҷозат диҳед ман алав сар диҳам. сар деҳ. 500 бошӣ аз кисаи шими пӯсти оҳугини худ гугирд гирифта тез тез қадам монда ба назди болта омада истод ва дар ҳамин вақт домуло ҳам аз тарафи дигар ба миёнҷо фаромад. болта, калимаатро гардон лаънатӣ, аз дунё беимон нарав, гуфт. болта меларзид ва дандонҳояш шараққоз ба ҳамдигараш мезаданд. вай калима мегардонд, аммо забонаш чарх намезад. ӯ худашро ба замин партофт. 500 бошӣ гугирд зада ба куртаи вай наздик шуд. дар ҳамин лаҳзаи саршавии тамошои аҷиб тире садо баровард ва 500 бошӣ муаллақ зада ба замин афтид. ҳама ба тарафе ки тир баромада буд нигоҳ карда ба ҳар су пош хӯрданд. мағал сар шуд. Исломбек аз баландӣ истода фарёд кард. 500ро кӣ паронд? одамҳои рафта истодагӣ ҳама ба ҳамдигар нигоҳ карданд. Исломбек боз бонг зад. тир аз ақиби мо баромад, гуфт як одами миёнсоли каландриш. аз тарафе ки
дар он ҷо як тӯда одамон ҷамъ омада буданд. дар ҳамин вақт як тири дигар аз рӯ ба рӯ баромада одами каландришро ба замин афтонд. исломбек хез зада ба аспаш савор шуда ба тарафи тӯда асп ронданӣ буд ки аз ақиби деворчаи паҳлӯи дукони баққолӣ як граната муаллақ зада омада 15-20 қадам дуртар аз ҷое ки исломбек аспакӣ истода буд ба замин ғалтида кафид. асп якбора исломбекро гирифта ба як тараф гурехт. дар таҳти дуди ғафси граната овозҳои ҳақораткунӣ гиру дору баланд шуда пайи ҳамдигар садои милтиқ шунида мешуд. исломбек ба ҷое ки граната таркида чанд касро кушта ва захмдор карда буд, асп тозонданӣ мешуд ки аз тарафи пеш йигитҳояш саросемавор гурехта омаданд. гурезед, мегуфтанд онҳо, бек, болшевикҳо омаданд. исломбек ба пеш даромад. онҳо ба болои кӯҳ нигоҳ карда асп ронданд. тирҳо ғизос зада рафта аз болои кӯҳ онҳоро мерезонд. аскарони сурх ва фидоиён аз ақиби онҳо асп монда мерафтанд. аммо он тӯдае ки аз байнаш тири ногаҳонӣ баромада понсадбошӣ ва мардаки каландришро кушта буд, ҳанӯз дар як ҷо ғум шуда меистоданд. тӯда милтиқ ва шамшерҳоро ба замин монда даст бардошта меистод. атрофи онро 10-12 нафар аскари сурхпечонда гирифтанд. болта дар таги девор мехобид. дар сари вай як одами пастак ва харобаки ҷомаи сандуфи сиёҳ, телпаки пӯсти рӯбоҳии гардишдор, мӯзаи гавии нав пӯшидагӣ рост меистод ва дар дасташ тапонча луч буд. аскарони сурх баъд аз ним соат гашта омаданд. онҳо ҳама аз асп фар омаданд. мардаки баландқомат, ферӯзачашм, пӯстинпӯш, командири полк Иванов омада ба он одами пастаке ки дар таги девор дар болои сари болта рост меистод, вохӯрдии гарм мекард. гранатаро ба куҷо задӣ? Афв мехоҳам, рафиқ командир, саросима шуда мондам, он қадар ба нишон зада натавонистам. манзараи дар пеши чашм будагӣ маро саросима карда буд. чӣ хел манзара? онҳо ба ин одам керосин зада сӯхтанӣ буданд. ман ба болои ҳамин кор омада мондам. 500бошӣ мехост гугирдро гиронда ба ҷомаи ин одам дорад. аз худи босмачиҳо мана аз ин тӯда касе вайро паронид. ман гранатаро ба тарафи исломбек нигоҳ карда партофтам, аммо хато хӯрд. дуртар рафтид ва аспаш вайро гирифта гурехт. як аскари сурх асп тухта ба пеши Иванов омад. рафиқ командир, 21 нафар босмачӣ ҷанг накарда ба мо таслим шуданд. бисёр хуб, ҳозир ба он ҷо меравем. аскари сурх сари аспро гардонда ба ҷое ки босмачиёни таслимшударо аскарони сурх печонида меистоданд, рафт ва ба ҷояш истод. Иванов ба назди босмачиҳо рафт. 500боширо кӣ паронд? ман, рафиқ комиссар. аз байни тӯда як одам 3-4 қадам пеш баромада ба Иванов даст ба пешонӣ бурда аскари сурхвор салом дод. аҳа, ин Раҳман чикку? ман, рафиқ командир. Иванов давида рафта ин одамро ба бағал кашид. онҳо ҳамдигарро мебусиданд. имрӯз 9 рӯз ин тараф аз ту дому дарак набуд, мо ҳайрон будем. рафиқ командир, ман вазифаи супурдашударо иҷро кардам. мана ин 20 нафарро дар ин муддат бароҳ дароварда тавонистам. инҳо имрӯз ба муқобили исломбек баромаданд. як камбағалро аз марг халос кардем. вайро сӯзонда куштанӣ буданд. босмачиёни таслимшуда акнун фаҳмиданд ки ин мардаки хушгап фиристодаи аскарони сурх будааст, ки онҳоро оҳанрабо бар ин ба тарафи худ кашида тавонистааст. супориши штаб ҳамин аст ки, гуфт Иванов, ба он касе ки Раҳманчик меномид бояд полки мо ба ҷои аввала гашта равад. аскарони сурхи дар он ҷо будагиро гирифта ба тарафи Урутеппа ба муқобили Холбута равад. Исломбекро бошад, аскарони сурхе ки аз тарафи Фарғона
ба қишлоқи ворух наздик омадаанд саранҷом мекунанд. аскарони сурх ҳанӯз ба қалъача нарасида буданд ки хабари зерин омад. дар болои лолак, дар мавзӯи етису, дар роҳи борики домани кӯҳе ки фақат як асп метавонад аз онро гузарад, машраб исломбегро миёнагир карда тороҷ ва тормор кард. исломбег бо йигитҳои боқимондааш ба тарафи масчоҳ гурехтааст. дар байни аскарони сурх ва босмачиёни машраб ҷанг давом дорад. ду гурги гурусна барои аз якдигарӣ кашида гирифтани таъма ба ҳам дарафтодаанд. боби 14 вохӯрии дуюм. дар фазои бепоёни осмон ситораҳои бешумор медурахшиданд. аз ҳар ҷониб овоз ва паруболафшонии мурғон шунида мешуд. ба рӯи баргҳои наврастаи себарга қаву матинҷ зарраҳои шабнами саҳарӣ мебориданд. моҳи шомхӯрда ба тарафи ғарб моил шуда буд. нури он аз байни шох ва барги дарахтони гуногун гузашта дар майдонҳо гулкашиҳои зебо ба вуҷуд оварда буд. гулрӯ дар таги шоҳтути калоне ки шохҳои каҷукилеби он болои боми хонаи Рустамамакро мепӯшонид менишаст. аз зери шоҳтут ҷӯи калоне мегузашт ки оби он аз чандин ҷӯйчаҳои дараи кӯҳ ҳосил шуда ва қариб ҳамаи киштзорҳои самти шарқии қишлоқро сероб карда, поинобаш ба сои калон омада мерехт. оби ин ҷӯй то солҳои охир ба Нӯмон тааллуқ дошт. ӯ ҳар 10 санги шабонарӯзии онро ба ним пуд ғалла мефурӯхт. обраҳа ё танкучае ки дар як тарафи ин ҷӯи аз лаби сой кашида то ба доманаи кӯҳ баромада мерафт, дар байни ҳавлиҳо ва боғу майдонҳо ҷудоӣ меафканд. садои шаршара ба ҳар тараф паҳн мешуд. зарраҳои обе ки аз ҷастухези он пайдо мешуданд, ба рӯи гулрӯ пошида мешуданд. шабодаи саҳарӣ вазида гулкашиҳои моҳтобро зуд ба шаклҳои гуногун табдил медод. посе аз шаб гузашта бошад ҳам дар чашмони гулрӯ осори хоболудӣ дида намешуд. вай қариб то ними шаб наметавонист аз хона барояд, чунки маншаю моҷарои Саодатбибӣ ва Рустамамак то он вақт гармуҷӯшон давом кард. мавзӯи ҷангу ҷанҷоли имшаба ҳам боз бевақт ба ҳавлӣ омадани Рустамамак буд. ба қавли Рустамамак, Саодатбибӣ имшаб вайро аз халоҷӣ гузаронид. ман як духтари ба қад расида қатӣ дар ҳамин ҳавлии вайронаю валангор хоб мекунаму ин мӯйсафеди бепарво саланг дар кӯчаҳо мегардад, гуфт вай дар фароварди манша, вақте ки хобаш меомаду ҳамёза мекашид. Рустамамак бошад, сарашро ба ҷомаи худ маҳкам печонда хоб мерафт. пушти ману табари қасоб, гӯши ману девори қиёмат, мегуфт ӯ. ба ҳар ҳол хайрият ки дар нимаи шаб онҳо хоб карданд. гулрӯ боз аз рӯи эҳтиёт хеле вақт наҷунбида хоб кард ва қаноат ҳосил намуд ки падару модараш хоб рафтаанд. оҳиста аз ҷояш бархоста камзули пахтадори ғафсро ки ба болояш пӯшида мехобид пӯшида ва сарбандро аз таги манаҳ гузаронида басту лӯлаболишти дарозро ба ҷояш хобонид. аммо вай боз ҳам рафтан натавонист. ба даричаи хона омада бо тамоми вуҷудаш гӯш андохт ки мабодо бедор нашуда бошанд. шабодаи сарде мевазид. гулрӯ дар болои алафи нам нишаста худашро бо ҷома тораф сахттар мепечонид. ду чашми вай дар роҳи омадани Пӯлод чор буд. хаёлаш парешон, тарси танҳогӣ ӯро тамоман фаро мегирифт. Пӯлод ояд чӣ гуна гап занад, чӣ гуна муомила кунад? оё аз ин кор ҳеҷ кас хабардор нест? падар ё модараш бедор шуда монад чӣ? барои ягон коре чароғ гиронда монанд чӣ мешавад? аз ин ҳам дигар рӯзи сахттар ҳаст?
оҳ, ман чӣ кор карда истодаам? чаро дуруст фикр накарда хат навиштаам? гӯён дар дил ба худ савол медод. шарфаи поҳам шунида шуд. гулрӯ дар сояи дарахтон шахсеро дарёфт, ки ба тарафи ӯ меомад. вай аз ҷояш бархост ва ба танаи дарахти шоҳтут такя кард. бо сарпартоии худ тамоми рӯяшро печонид. дилаш ба тапиш даромад. то рафт наздик шуда истодани оянда ин тапишро зуртар мекард. ӯ дар худ як ларзиши сахте, ки то ин дам рӯй надода буд, ҳис кард. гулрӯ, овози оянда ба гӯши ӯ расид. ҳа, ман. чаро ин қадар бевақт баромадӣ? хоби падару модарамро барондан дар кор буд. охир хуш омадам. чӣ гап дорӣ? оянда дасти ҳазарби худро ба китфи гулрӯ партофта дили ӯро шувоз кунонид. дастатонро гиреду шинед, ман мегӯям. гулрӯ худро аз вай дур кашид. хуб канишин чӣ? сухани охирини ӯ ба гӯши гулрӯ тамоман бегона расид. вай дар ҳамон лаҳза он овозеро, ки ду бор дар ду ҷо шунида буд, ба хотираш оварда, бо ин овоз муқоиса карда баромад. овози Пӯлод ба фикри ӯ ин хел хаста набуд. гулрӯ рӯи худро ба тарафи вай гардонд. вой мурам гӯён, дар ҳақиқат ҳам ин Пӯлод набуд. марди қаддароз, риштдор. гулрӯ дар торикии онро натавонист шиносад. худро ба ақиб кашид ва аз рахнаи девор ба даруни ҳавлӣ гурехта даромаданӣ шуд. куҷо меравӣ? Мард аз гиребони ҷомаи гулрӯ дошта ба тарафи худ кашид. сар деҳ, ту Пӯлод нестӣ? ман Пӯлод. Не, аввал мегӯӣ, баъд сар медиҳам. намегӯям. намегӯӣ? ҳа, намегӯям, такрор кард. гулрӯ зур зада аз дасти ӯ халос шуданӣ шуд, аммо вай бо кафи дасти чапаш даҳони ӯро пӯшид. овозатро набарор, бо як мушт 32 дандонатро зада мерезонам. вай кукулҳои гулрӯро ба даст печонда ба тарафи худ кашид. ба нағзи шину як ба як гуфта деҳ, дар қишлоқ чӣ сир аст? намегӯям. овози гулрӯ аз қабати панҷаҳои вай нимғурма мебаромад. намегӯӣ? кукулҳои ӯро ба дасти худ чунон тарang кард, ки аз зурии дард тамоми вуҷуди гулрӯ ларзид. ӯ гумон кард, ки кукулҳояш тамоман канда шуда ба дасти мард мемонад. ӯ ниматҳуш буд, наметавонист нафас кашад. акнун албатта мегӯӣ, гуфт мард. дар ҳамин асно мӯи гулрӯ аз дасти ӯ раҳо шуду ӯ дар назди худ бо ҳам дар афтодани ду касро дид, ки овоз набароварда ҳамдигарро бо курмушт беибо мезаданд. гоҳ яке дуюмиро, гоҳ дуюми аввалиро зери худ мегирифт. гулрӯ, ба ҳавлиятон даро. овози паст ва кандакандаи Пӯлод шунида шуд. гулрӯ ӯро дар зери душмани худ дид. ин одам ба миёни худ ҷанг меандохт ва Пӯлод бошад даст дароз карда дар замин чизеро мекофт. гулрӯ саросимавор заминро дастдаст карда дар зери танаи дарахти шоҳтут чӯби дарозеро ёфт, ки ғафсияш банди даст бар ин буд. ӯ ин калтакро бардошта ба сари шахсе, ки гулӯи Пӯлодро мефушурд, чунон сахт зад, ки пайкари гарони он ба лаби ҷӯй ғелида омад ва шалапат зада ба даруни он афтоданаш шунида шуд. Пӯлод ҳанӯз аз ҷой нахеста буд, ки овози Салимбой ва Шокировро шунид. гулрӯ худашро ба он тарафи девор гирифта истода гуфт: Пӯлодако, дар хонаи мулло Тоҳир 7-8 босмачӣ ҷой гирифтаанд. ҳаминро ба шумо гуфтанӣ будам.